салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. раҳбарияти бошгоҳи маъруфи Барселона мақсад дорад то собиқ ниммуҳофизатгар ва яке аз футболбозони дастони тим Хавиро ба сифати сармураббӣ ҷалб намоянд. Ба қавли таҳлилгарон дар ситоди мураббиёни бошгоҳи каталонӣ ба наздикӣ тағйирот ба миён хоҳад омад. Дар шаҳри Доҳа мулоқоти масъулони Барселона бо сармураббии кунунии тими Алсад Хави Эрнандес сурат гирифт. масъалаи марказии ин вохӯрӣ қатъ кардани қарордод бо Эрнесто Валверде ва ба ҷои ӯ таъин намудани Хави буд. Хави дастпарвари Барселона буда шарафи ин бошгоҳро аз соли 1998 то соли 2015 ҳимоя намудааст. бо нилунориҳо 25 ҷоиза ба даст овардааст. хабари дигар дар ҳамин маврид директори генералии тими Алсад Турки Али дар мавриди интихоби Хави ба вазифаи сармураббии тими Барселона расман изҳорот дод. Хави ва ёварони ӯ барои бозии навбатии даста бо Ал-Раян омодагӣ мебинанд. мо бовар дорем ки дастаи маъруф ба монанди Барселона кори худро ба таври профессионалӣ анҷом медиҳанду мақсад ҳадафҳои хешро ба таври расмӣ пешниҳод хоҳанд кард. барои Хави Барселона хонаи худ маҳсуб мешавад. ӯ дар оянда ҳатман ба Каталония бармегардад. аммо айни ҳол Хави мураббии Алсад аст, гуфтааст директори генералии тими Алсад Турки Али. ёдовар мешавем ки дирӯз хабаре паҳн гардид ки собиқ ниммуҳофизатгари Барса ва мунтахаби Испания сармураббии бошгоҳи каталонӣ мешавад. премер-лигаи Англия дар сомонаи расмии худ беҳтарин мураббии моҳи декабрро эълон кард. дар натиҷаи овоздиҳӣ ҷоизаи мазкурро сармураббии Ливерпул Юрген Клоп ба даст овард. мутахассиси олмонӣ аз ҳамтоёни худ сармураббии Манчестер Юнайтед Уле Гуннар Сулшер ва сармураббии дастаи Уотфорд Найҷел Пирсон овози бештар гирифт. дар мавсими ҷорӣ ин бори чорум аст ки Клоп беҳтарин мураббии моҳ интихоб мешавад. бо ин нишондод ӯ рекорди сармураббии Манчестер Сити Хосеп Гвардиоларо такрор намуд. ҳоло ҳам оташи баҳси бохти Барселона дар Суперҷоми Испания хомӯш нашудааст. чаро Барселона бохт? ин албатта суоли аҷиб нест, чун Барселона дар баробари бурд ҳамчунин ба бох рӯбарӯ шуданаш ҳам ҷиноят нест. аммо дар ҳар нишасти матбуотӣ ва шабакаҳои иҷтимоиву рассонаҳои иттилоотӣ рӯзноманигорон дар ин маврид суол пешниҳод мекунанд. Месси бузургтарин футболбози дунё ахиран ин бохтро шарҳ дод. шармовар аст. мо бозии хуб нишон додем. назорати бозиро 80 дақиқа дар даст доштем. бояд тақдири бозиро барвақт ҳал мекардем. ин бохти дардовар аст. мақсад доштем то ба финал бароем, аммо ба иштибоҳҳои кӯдакона роҳ додем ва ин боис ба хӯрдани 2 голамон шуд. мо дастаи пурқувватем ва чунин нокомиҳоро таҳаммул кардан метавонем, иқрор шудааст Месси. баъд аз бохти Барселона дар Суперҷоми Испания сару садо дар мавриди ба истеъфо равона кардани Эрнесто Валверде зиёд гардид. дар ин бора рӯзноманигор Ҷоан Марио Пау иттилоъ додааст. ба иттилои ӯ мутахассиси 55-солаи испанӣ баъд аз ҷаласаи ситоди директорони бошгоҳ аз мақомаш сабукдӯш карда мешавад. ин мулоқот рӯзи 13 январ сурат мегирад. Барселона зери раҳбарии Валверде бо 40 имтиёз баъд аз 19 вохӯрӣ дар мақоми аввали Ла Лига қарор дорад. сармураббии дастаи Барселона Эрнесто Валверде бохти даста ро дар даври нимниҳоии Суперҷоми Испания чунин шарҳ дод. мо дар ин бозӣ бартарият доштем. чунин вонамуд мешуд ки ҳама дар дасти мост, вале Атлетико ҷилави рақобатро зери дасти худ гирифт. вақте ки онҳо ҳисобро баробар сохтанд, мо намедонистем бар муқобилашон чӣ гуна бозӣ кунем, гуфтааст Валверде. ёдовар мешавем ки дар даври нимниҳоии Суперҷоми Испания Барселона аз Атлетико бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. хабари навбатӣ низ оид ба ҳамин масъала аст. собиқ бозингари дастони нилунориҳо Ривалдои бразилӣ ба бошгоҳи каталонӣ маслиҳат додааст ки бояд аз сармураббии феълӣ халос шаванд. Ривалдо дар ин асно дақиқан чунин гуфтааст. Валверде фурсатҳои охирини кориашро паси сар намуда истодааст. бошгоҳ бояд ӯро ҷавоб диҳад, чаро ки Барселона набояд чунин тавр дучори бохтҳо бигардад. мураббӣ бояд ба чунин мушкилотҳо дар рафти бозӣ аксуламал нишон диҳад. агар ӯ одатан шинаду тамошо кунад, дар чунин ҳолат рақибон дар давоми бозӣ метавонанд ба натиҷаҳои мусбӣ даст ёбанд. ин суханҳо пас аз бохти нилунориҳо аз тими Атлетикои Мадрид дар Суперҷоми Испания ба миён омадааст. ба ҳамин тамом то барномаи дигар хайр.